меган ай аввали кино набошӣ охиршам намефаҳмӣ. барои ҳамон қадар видеоро то охирша тамошо кунед. марҳамат. ҳамада салому алайкум дӯсто, хуш омадем ба канали Исм Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Салому алайкум, хубакен. бале, имрӯз аз рӯзи ҳафта аллакай дар кардин хабарҳои ҷинзада. як нуқта гӯям агар шугур аст курсӣ ки майхидам нестай. хабарҳои ҷинзада. то рӯзи 20 числора нафароне ки қати компанияи Саид Граница сарҳад мераванд меям гӯш кинена ки ятат бе пул мерен миёен, ятат боша 50% сума метен, ятат боша соҳиби А14 телефон мешен. аз тайли одамое ки мемонен ку и фақат дая мошин мешава байни 8 казда. шумо мақсад просто так намешед. одамое даки ай падарбура соҳиб намешен. 5 нафари дигар ҳар як так соҳиби я наушник мешай, соҳиби я повербанки 2000 мача мешай, соҳиби я саат мешай, ина як кабели дигар ай номи раҳгзаро хайр. давом шагӯш кин. чӣ гуна ки ба ҳамагон маълум аст, бисёриҳо мехоҳанд блогер шаванд, лекин маҳз духтаро дар ҳамин соҳа меҳнат намекунанд. яъне ки чӣ гуна дар рӯи экран мебаранд, ягон рақс мекунанд, ягон хичона каҷалаву рустала мекунанд, ба ҳамин обуначӣ доранд ва бисёр мардода аламовара барое ки мардак чунин кора карда наметавонад. мардак бояд ки меҳнат кунад ё ин ки ранги лангулӣ буроя рақс кунад. лекин гап дар оне ҳастае ки бисёр мардом ҳамин кора дида ба ғайр аз лангулӣ фаҳмидем мекунад ин кора, ба ғайр аз и бо дигар мардом ҳамин корро мекунанд ки духтаро мекунанд. мардам агар бошанд баромада ба мисли духтаро рақс кардаву ягон корҳои дигаршона мекунанд. дар инстаграм, тикток, дигар ҷоҳо хайши мухтон медонед. лекин видеое ки айни замон мо дорем дар ин барнома тамошо мекунем, ман наметавонам фаҳмида ки ин марда ё ин ки зан. биёин шумо дар якҷоягӣ бо ман тамошо кунед ва муайян карда оё метавонед ё ин ки не. рафтем. як нуқта гӯям агар шугур аст курсӣ ки майхидам нестай. хабарҳои ҷинзада. бӯи ҷӯи мулёно акай Муҳаммад, акай Исм Шарипов ҳамин коро чӣ дарку? Мерай пиштакота мемола, поҳота мемола, занг бизанен. Бозалай. Е тагаҷон. Таҳмат дори бародари азиз. якумин чизе ки мо мушоҳида кардем, ма надидим ягон румол ё ки ягон чиз дигаи, ба фикрам ки кепкай. агар ки мо аз ин хулоса барорем ки ин марда, пас либосош либосҳои занонае. албатта ки чунин кора лангули ҳам мекуна, лекин Нес ягон кас мара ба як айфони як Lexus бигира. ин далели шида наметавонад. ва дигар далел барои мард будан ё ин ки зан буданаш агар ки мо ҷустуҷӯ кунем, нигоҳ мекунем руша. лекин рӯи и кабутай дӯсто. чӣ гунаи шумо ҳоло мебинед? ман ранг кардагӣ нестам, рӯ кабутай. нигоҳ кунед як бор дига. ман пеш мекунам. ва агар ки бигем ин ранги пӯсти хичай чунин будан наметавонад, чунки ранги руша нигоҳ кунед, ранги дастоша нигоҳ кунед. мақсад дастош сияи савзинаи чиргвардора аруш боша, кабути хокистарангай. ман намедонам ки дар ин ҷаи ягон инапрешленция чия. ки чӣ гапай худаш? Я хуй знаю, блядь. ва як бародар дар ин бора фикрои хича гуфтагиай марҳамат. ва бародар агар шумо ҳам бихоҳед ки нисбати чунин рубрикаҳо ягон фикрои хитона бигӯед, метавонед тавассути видеоӣ дар телеграм канали ма дороем, группа ҳастаи видеоӣ бигӯед фикрои хитона. мо дар барномаи дигар ояндаҳо фикрои шуморо ҷойгир мекунем. ина юра меган мардакои охири замон ира шинохтем? не охир ята ансамбли муҳтоҷи закасай куду тазанак намедонам. ира қосаи ҳамвояй баъд даиҷа чӣ кор кардастае? чихаре ки кадом туи дахшу рақс кардана тоисай рӯ жал бачидай мақсад туи набурдианша дигар да хона тренировка каистахити ангаш ҳа и тамринае. ой ангаша ёдудесай рақсоша уш сиёнкаш каистай певарма дидем мега ва мара мегӯем ки ҳар чӣ мегӯям ёра ина ира ман ягон чӣ дигар намегӯм инами дар ихтиёри шумо чизе ки мефуратонам комментария бигӯшана ки беахора хай суханои ман танҳо суханои бародарам чӣ мефуратон дар комментария бигӯиша леки беақорат. мегзарем дигашда. як нуқта гӯям агар шугур аст курсӣ ки майхидам нестай. хабарҳои ҷинзада. касе ки зиёрати хонаи Аллоҳ карданяй, шумо метавонед ки ин кора ба ширкати қори Фарух анҷом битин. ин шахс ба маърифӣ эҳтиёҷ надорад, бисёриётон мешиносед, ҳамчунин дар канали ман баромадагӣ буд дар як барнома иштирок кардагиай. ба рақамҳои дар рӯи видео буда муроҷиат кунед дӯсто, роҳбаландои бо таҷриба доранд ки ҳамаро ба шумо мефаҳмонанд. ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро ҳамчунин метавонед ки гашта зиёрат кунед, сайру гашт кунед. нархҳошон хеле ҳам дастрас аст ва коршон босифат. агар касе ки аз рӯи экран рақам чида натавонад дӯсто, ҳамчунин ман рақамҳоро закрепид мекунам дар якум комментария дар поёни ссилкаи веб канал. хоб дар саҳифаҳои интернетӣ ҳастанд шумораи одамое ки мехоҳанд ба ҳар гуна корҳои хичон диққат ҷалб кунанд, лекин ҳастанд бо чунин одамое ки намехоҳанд дар саҳифаҳои интернетӣ бироянд. Исм Шарипов.
диққат ҷалб кардан мехоҳанд, лекин намехоҳанд ки намоён бошанд. Савол дар ҷа ба миён меяд ки барое ки гӯш кунем. Алҳам қулваллоро хондам, я 20 минут дуо кардам. Хак мачак чо када чико кунад гака. Мардак мам 7 солша бешуям. Чӣ? Яъне ки дар ҷа агар мо бихонем дар душанбе фолбине ки муштариёнро ба муносибатҳои шаҳвонӣ ворид мекард боздошт шуд. Дар ҷа ҷолибиш оне нестае ки ин одам ягон каса гармӣ ё ки хунукӣ ё ки салқинӣ ё ин ки миёна мекарда, оне ки худшам ба ҳамин хекорҳо ярӯз бугу миём я ғаму ғусса тамом брорам. яъне ки худаш иштирок мекарда дар чунин корҳо. гӯш кунем бародаро. ва пешакӣ ҳамада мегум дӯсто, касе ки ба чунин корҳо бовар мекунад ё ин ки ба ҳамин корҳо сарокор дора, якум дараҷа аз бесаводию беақлиш як тараф беста, бо и зарари хеле ҳам сахт дорад дар имони мо, дар дини мо. эҳтиёт бошен аз ҳамин хотир. ягон духтара нағздиди сар дод, анде бира репи ғамзада бихону ба ин корҳо сарокор наша. пирашки киҷоши ту натури шукадаси водадайо замон номбурда шаҳрвандонро фиреб дода мегуфтааст ки дасташ низ дорои энергияи фавқулода буда ҳама гуна беморӣ ва ояндаи инсонро бо қапидан аз набзи шаҳрвандон муайян мекунад. ки дасташам хе қувват доштае ки набзта меқабида мегуфтае ки я дастае ки тив ранги биромадаги дар мекуна. ай қафо чизе меоя? қафо чизе меоя? хиёл мекуни аз сиёҳӣ меоя баъзе вақт. ташна мемонӣ, лоғар мешӣ. се рӯз ҳичи нахӯрдам. ов нахӯрам, ташна мемонам. ақаллан як қошиқ обам нахӯрдам. бефара мешӣ? агар бисёр кор кунам бефара мешавам. бефара мешӣ? ба чорум рӯзда камакак слаб ишидам. одам чӣ гуна метавонад ба кадом андоза беақл боша ки нафаҳма ки фребш кардаистиянд. даста меқапад меяд ки як дастат ранги баромадаги ягон вақт дар мекунад. тамоми узвҳои бадани одам мешава ҳолате ки дард кунад. ҳатто мешава ки бесабаб дард кунад. ва ҳамин гап ҳамега мешава ки як хел вақт ҳамига дасти ту дард мекунад. дар асл савол дурустай. пас ин одам дуруст мега ё ин ки не? саволи баъдиша гӯш кунем. мега ташна мемонӣ. чӣ? бачаам чақад ташна намонам. это невозможно. дурустай савол, не ки саволаш мо аҳамиятен чӣ гунае. бисёр одамо онеро чӣ мекунанд ки мега рост гуфт. бале дӯсто, мушкили дар ҳамиае ки бисёр одамо рост меган дар асоси дурӯғ. чӣ? мега бефара мешае. ту бести бигӯӣ ки вай фолбин ростгӯ ай мара гуфт ки ту бефара мешае. бале савол даиҷа мешавад. дурӯғ ин гап дар чие? дар оне ки бефара намешавад. ягон чизи ғайб нест, ягон чиз нестае ки ҳеҷ кас надонад. номбурда бо ин васила шаҳрвандонро ба худ ҷалб намуда маблағ ба даст оварда аз ин ҳисоб зиндагонии хешро пеш мебурдааст. инчунин номбурда ба шаҳрвандон узви гургро бо нархи то 4000 сомонӣ ба фурӯш гузошта ваъда медодааст ки бо истифода аз он корҳои шаҳрвандон ривоҷу равнақ меёбад. ҳангоми санҷиш аз манзили истиқоматии ӯ як қатор предметҳои барои сеҳргарӣ истифодашаванда ҳамчун далели шайъӣ дарёфту мусодира карда шуданд. айни замон наҷмуддинова сурайё дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташ бо модда 142 илова 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон барои анҷом додани алоқаи ҷинсӣ бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. тасаввур кардем бародаро, даҳшат дига айда бузургтараш намешавад, ман фикр мекунам. лекин ҳамин вақт гапа гуфтанда дар мо чунин видео меафта. як нуқта гӯям агар шуъур аст курси ки майхидам нестай. хабарҳои ҷинзада. салом алейкум, салом кабиш, амроз дар такси штагон, я намудно зекна такси ки була ма духтар будам ки мужикои унда касе носкина норам. хатиш гап мезаним, мамам тария гап мезан хати дава. бабча калон ту зан дори? так яъне шумо метавонистед тасаввур кунен ҳаёта ҳамин гунае ки мешава замоне ки ҳама баръакс мешава. духтар мисли писар мешава, писар мисли лангулӣ. нест ягон кас мара ба як айфони як лексус бигирад. тасаввур карда метавонистед? яъне бинед ки духтар гап додестай бачара ва бесте як бор дига камтарак ба худ биёен. нигоҳ кунем бародаро, вақту замонҳоеро агар ки ягон поколения зето ё ки поколения нав
мақсад ёд надошта бошам, мо вақторо ёд дорем ки духтар агар гап мезадӣ айзора сирх мешид, камтар дигар агар гап занӣ дроз мекардӣ, дуд мекард. Ва агар худо ай рӯз намекард, як кас дигар медид ки ту қатъи духтар гап задисти, и барои духтар даҳшат буд, чунки шоид пайдо шуд ки ту қатъи гап зади, ягон кор дигар карда не. Тасаввур кунед замонеро ки духтар худаш бачара гап битияв ва худаш навор бигира, яъне ки ҳамун шумораи шоҳидое ки дар вақти пешина агар як кас мебуд мемурдан айзора, шумораи ҳамун шоҳидоро ба 100,000 худи духтар барасона. Ва гӯш кунед. نه زنداریش هم میگه نه بزنیش هم میگم زنداری بزنیش میترزی کم نمیزنی خفه میگو آخی بلند نمیتونیم چی درد دارم خطیش گفش میبوسی نه انتره میخنده تمام و فکرم زنداری زنش میترسم متاسفانه بسیار آدم‌ها ترسیدن در زن یا که در یگان چیز دیگه میبینن نکی فراموش میکنن اونی را که ترس از الله هم هست. این یکم درجه. دوم درجه که با فکرم بلاگر دختر کیه نامی را کسی بدونه در کامنتاری بنویسین. ما فکر میکنم که یکم ایتو میترسه چون که تجاوزش نکنی مثل فالبین گذشتگی. خبرهای جین زده. دختری که به شوهر میبره خیلی هم مهمه که او دختر باشه برای به شوهر برآمدن. نشیگم کس مرا با یک آیفون یک لکسوس بگیره. همین خیلی عنعنه‌ای از دور قدیم و تا حالا در بسیار کشورها هست که بعد خوبخیز کردن، یعنی که شب یکم شاه عروس یک متاعی که در همونجا خونی بدن دختر بعد دختریش از دست دادن ریخته میشوه، همون را نگاه میدارن و با پدر و مادر دختر نشون میدادن، نشون میتین. حالا ما از دهشتناکش نشون میتیم، یعنی که نه تنها در پدر و مادر پسر بلکه در پدر و مادر همه، یعنی که همگان در نشون داده استن. تماشا کنین دوستو، این دهشته مایل این دهشت یک طرف بیسته. من اونش نفهمیده استم که خیلی نیاز نه یکم کادر دیدیم میفهمی که خیلی ممکن خون باشه، لیکن با این عروس چی رخ دادگی باشه دوستو؟ یعنی که در بالا دیده استیم توجه داغ خونه، نه که دیجاش داغ چی باشه؟ عروس 10 میلیون من قبضه اجت چنگلی پوز مونده بودن، شیمم دریدگی تنم بوی که هیگام نه. یا فکر میکنم که بعد عروسی لانگولیه ریده. نشیگم کس مرا با یک آیفون یک لکسوس بگیره. یک نقطه بیا مگر شعور است کورسی که مای خدم نشتای. خبرهای جین زده. ولی اگر که ما درباره دهشتناکی رسم و آیین‌های عائله‌داری اگر گپ زنیم، یافته میشوه از اینو دم دهشتناکتر، یعنی که از اون چیزایی که ما تا این وقت دیدیم از اینو دهشتناک آیا یافت میشوه؟ بله یافت میشوه. تماشا کنین، ما شوخی نکرده استم. من خشن شوخی رو نمیبردارم ده. چگونه شما میدونید در ویدیو پیشینه ما تماشا کردیم، یعنی که نمایش میتین متاهی که بعدی همخوابگی شب یکمی شاه عروس نمایش میتین برای تصدیق دختر بدن. او شما تصور کرده میتونین که برای تصدیقی که آیا شب یکم شاه عروس برگزار گذشته یا اینکه نه، همین کارا در بین همگان نمایش بتین. چی؟ خیلی بیا بار تماشا کنیم بردارو. کورپاچه پرفتیسن برای مهمونو، خیلی مهمونو میشینن، یگان جا بدی نداره. کی باشه؟ یا دختر یا بچه اومده است جا با سر عروس اومدن. با فکرم عروس هم میگم ببروی ایجاش تو بگید ایجا مهمونو میشیننده. او ای بچه ای با فکرم اوچهش قطعی اومدی بچه عروس اوچ کد ای خونه میبروش با فکرم ده ای خوش کد کسال باشه. فکرم شکمدار شدگی اما عروسی بود که لاتش پیشکی دیم. ای گودک بعد عروسی گودک میبره، یا گودک وارد کردن کنه برای چی خیلی
метавонад ҳар одам бародаро нисбати чунин расму оино ҳар гуна гапҳо бигӯяд, лекин ман фикр мекунам ки аз ҳама беақлонатарин паданатскитарин чунин расму оиноҳоай. Чи ахмақияй? Чи гапай, чи рӯзай, чи баваяй, чи рӯз. Ва ҳар як кор оҳиста оҳиста оғоз мешавада, ҳамин бетартибиё ва тамоми бетартибиёе ки мо дар ин видео тамошо кардем, албатта ки оварда ба чунин коре ки айни замон мо тамошо мекунем оварда мерасонад, чунки аз байн чунки короче ин видеое ки айни замон тамошо мекунем ҳамин қадар даҳшатноке ки ман наметавонам гуфта ки сабаби чунин паати одам дар чӣ мешавад. بیاین گوش میکنیم با گپ میزنیم. یک نقطه بیام اگر شعور است کورسی که مای خدم نیستای خبرهای جین زده. اینی رو میگن کسی خسرگوده. چی؟ همیشه همگون در معلومه که میخوابیدن زنهایی را زنا کردگیم با یگون مرد بیگانه دیگرش، لیکن من خیلی شناو دیده استم که با خسرش و کامera کردگی با فکرم شوهرش باشه. برو گوش کنیم. خسرش ختی خوخس کرده. استاف شایجا. چی پشتی قنچقه گرفتسی؟ اینا روشا بینین. ایزای شرم شونا پناه که سنا چشونا. اینا کسی خسرگوی گانیرا. اینا شاینا. بو دخترش چنی خود شای. من نمیدونم این شخصی کامera کردگی ممکن شوهرش باشه چی باشه. اگر که شخصی کامera کردگی شوهرش باشه پس چی با غضب داره تنها نسبتی زنش. البته که غضب در کار نسبتی زنش، چون که او را مجبوری به این کار کردگی نیستن. لیکن چی با درباره خسری ای اگر که شوهرش باشی درباره پدر لعنت گفتن در کار نیست در بسیار حالات، لیکن در این حالت جای شاید فکرم نه دوستو پدر لعنت اگر که تو شوهرش باشی پدر تا نسبت یک کار چی گفتی؟ یعنی که در البته هر دش که نگوره پشتی یگان چه گرفتن در کار نیست، لیکن یک تاشا پوشیده نگیرین و پدر هم برورده جا نشان بتین مردم ده و شما میگین که برات ای نمود برنامه را خبرهای آقای پدر است که موندگی بدی توری نمیگیره، توری میگیره. همین حالت آقای پدر است که نگوی چی میگوی دیگه. خیلی خاطر جینوی لانگولی خبرهای جین زدهش موندیم. اسم شریف فکراتنا دوستا اویدی تمامی دهشت‌ها در کامنتاریا بنویسین و همچنین میتونین که شما ویدیویی فکراتنا بگین در تلگرام کانال ما و چگونه که در این ویدیو بود یک برادر مقصد فکری خچما موندیم همین گونه فکرای شما را هم در ویدیوهای آینده مونیم طریقی ثبت ویدیویی. در روی اکران شما سلک‌های لازمه برای تماشا کردن دیگر ویدیوهای گذشته و ворид шудан ба веб канал. Дар ин ҷай бо дорои веб канал да бамбезни видеое мешавад ки ман дар YouTube каналам чунин видеоро намекунам. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.